салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мо барои шумо тавсия метавем як магазина. ин магазин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, яъне номи пештараш калхозобод, рӯпарӯи круговой. магазини акаи тохир. бародаро, чӣ чизе ки барои варзиш шумода лозим аст, ҳамин магазини ака ёфта метавонед. касоне ки дар нархҳошон интерес най, комментарияда бинависин. боз як борига нархҳошам сиёмка ка барои шумо пешкаш мекунем. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh,
giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.